дар кори ҳамоиш масъулини донишгоҳ, намояндагони касбу кори гуногун, устодону донишҷӯён иштирок намуданд. зимни баргузории чорабинӣ таъкид карда шуд ки ҳамасола 22 январ иди касбии кормандони мақомоти гумруки ҷумҳурии Тоҷикистон таҷлил карда мешавад. таъкид карда шуд ки мақомоти гумрук чун дигар сохтори давлатӣ баҳри таъмини иҷрои як қисми даромади бюҷети давлатӣ, ҳифзи амнияти иқтисодии мубориза бар зидди муомилоти ғайриқонунӣ, маводи нашоовар, мамнун эълон доштани вуҷуди адабиёти ифротгароӣ, таъмини тиҷорати хориҷӣ ва пешгирӣ аз содироти осори арзишманди таърихию фарҳангӣ саҳми босазо дорад. бо дастгириҳои бевоситаи асосгузории сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баъди ба даст овардани истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон новобаста аз мушкилотҳои сиёсӣ ва давраи ҳассостарин 22 январи соли 1992 дар назди Девони вазирони ҷумҳурии Тоҷикистон саридораи назорати гумрукӣ таъсис ёфт. боиси хурсандӣ аст ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон ихтисоси 960101 хадамоти гумрук бори аввал дар донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон ҳанӯз соли 1995 дар кафедраи фаъолияти гумрукӣ ин донишгоҳ таъсис дода шуд. бояд қайд намуд ки ҳамасола 22 январ иди касбии кормандони мақомоти гумрук ҷашн гирифта мешавад ва имрӯз кафедраи фаъолияти гумруки донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон ба ин муносибат ба хотири 32-мин солгарди таъсисёбии хадамоти гумруки назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон семинари ҷумҳуриявии илмии амалиро дар мавзӯи таъсири барномаи миёнамуҳлати рушди мақомоти гумрук барои солҳои 2020-2024 барпо намудааст ки дар он ҷо ҳайати олимон, коршиносони илмии дигар ҷумҳурӣ иштирок намуданд. ҳадафи семинари мазкур аз баррасии масъалаҳои назариявию амалии фаъолияти гумрук дар даврони истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. шароити имрӯзаи иқтисодиёти ҷаҳонӣ талаб менамояд ки барои беҳтар намудани вазъи соҳаҳои иқтисоди миллӣ доир ба истифодаи самараноки захираву иқтидорҳои молиявӣ, истеҳсол ва пешбурди сиёсати самаранокии молия ва қарз, риояи қатъии низоми истифодаи сарфакоронаи маблағҳои бюҷетӣ, таъмини амнияти озуқаворӣ, дастгирӣ ва ҳимояи истеҳсолкунандагони ватанӣ, тақвияти иқтидорҳои содирот, бахусус фароҳам овардани шароити мусоид барои рушди соҳибкорӣ аз ҷониби ҳукумат тадбирҳои иловагӣ андешида мешавад. ба таъкиди иштирокчиёни чорабинӣ новобаста аз вазъи ноустувори молиявию иқтисодии ҷаҳон, гумрукчиёни мамлакат дар иҷрои вазифаҳои пурсамари худ натиҷаҳои назаррас нишон дода, баҳри таҳкими иқтисодиёти мамлакат ва ободии диёр саҳми арзандаи худро мегузоранд.